Yo, Ellen, чорум серияй D-Nation Records. Салом айноми ман ба ҳамаи ошиқо, лаънат ба ҳамое ки нисбатам бадак бевафо. Мефаҳмам ошиқам вақте бага аҳволам бадай. Ишқи як касалай вақт давои дардай. хиёнати зан вазбинай рашк метона бикшад. ҳар як қаҳрамоное дасти зан хурдан шикаст. вақте нағз диди аруса западлоги надора. вақте ки гапош да бовар мекунӣ западлоай. сухан да отвечат кардан наметона ӯ духтарай май. тия мега боварш нака ки ӯ айтай. метона ба ҳар як минути гузашта хиёнатат кина дил нате ахшру нигашка ки напартоята. барои ҳар як навошиқои калимаҳо теорияй. ҳамаи чизора да таҷриба дидам ҳақиқата. ҳеҷ ка фаҳмидагим нест дар оташи ишқ пухтам. ин просто реп нестай дар ҳақиқат сӯхтам. панҷ сол машаки ма саргардонам дар ин чиз. доғи қатраҳои ашкам тозира дар болои миз. мондагияй неки ҳозияю ҳичи нест. ма дар се сол мубориза бурдум ки даф кунам ин дарда. ҳаёти мара заҳролу каду рафт. агай барам дӯсташ медорам ишқ задак дар бадам. рашк ҷиқи дод задам бас гуфтам сар надод. дил кафит хаб кардам сахт сӯхтам дар медод. афсона набудохи натур ишқ мон ишқ будак ситора ҳисоб кардем вақте сар шада сарам монда саҳароме давидем. ваҳ боля да ёдорам романтикиҳои када будем дар кино дида будам. хулигано гапа дода нахӯрачон кардам задан мати гирья кардӣ гуфтам гирья наки ҷон хандидам. учакит кардам ҷон рум пари хун будак дард наметоф вақте ки дастити дар дастам будак. заборои пеши мусиркатона доска када будам. менавистам калимаи ошиқӣ сурати дил мекашидам. нависагиё тозира метова берахшидаги тозира мондагияй не плюс шенаваки. гадавшина монда чи падаркат кардам да ёддори пилию падарка қарз бу тозира намедонӣ. ҳаёт мазалот мондам 5 моҳ қарз кардам. сучка пила охимати да падарка харидам. ҳамаи охирда нишон дод ки ма беақлам. айби ма чи будохи вақте дард мекард дилам. маҷнун ки ба ки тозира ӯра мешиносанд. лайли хиёнатиш карда қиссара дуруғ кардам. маҷнун қаҳрамони ишқи лайли бевафо гира сохт пеширашона ҳичка намегирифт агар лайли мехост. китобҳои бароварда хиёнатшана навистам. қиссара барои таърих мондан варақа кандам. ишқи замона ҳамаш пушаймонӣ ву дард дора. ишқ дар худовам пока ира ҳама медона. китоби ишқ нахондам ай ҳаёт омӯхтам. да ёддорам қатраҳои ашква чӣ хетоза кардам. омада гуфта буд ба дунё али шуд намекунам. агар сарам бити ҷои тида ҳеҷ каса намемонам. ҳамаш просто гап буду худаш мара сар додак. ҷои ма холӣ шуду касера хостак мондак. шикаст қомат ма қувват намонда почам бихезам. омада шанс надод ки ма даше мубориза барам. даки ҷоаю мегум бинем ҳози калаша канам. ба ҷону дил нағзиш медидам ҳози нафрат дорам. ҳар як пацан ҳози дар дилиш камтар ишқ дора. ай чиз дур кунай хитона ки фоида надора. ишқ гуфта ҳама раҳда мера эҳтиёт кунай. вақт қиматай да ҳар як кор аҳмият бите. ҳаётай манзараи дига кас омӯзи беҳтарай. вақте хурди шатара будон уже дил захм дора. дуруғай ду тарафиш бовар ки номумкинай. май тӯя мега бовараш нака ки ӯ айтай. D-Nation Records.